салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. Канали мо обуна шуда набошед, обуна шавед, хатман лайк конед. Дӯстони азиз, хабардор шуда бошед, дар Тоҷикистон 2 рӯз пеш президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев омада буд. қатъи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалло Раҳмон қатъи имзо карданд, бисёр ҳуҷҷатҳоро имзо карданд, подписация карданд. Ба наздикӣ дар Тоҷикистон бояд автомото теҷа бояд ҳуй шавад. Автомото Тоҷикистон бояд Тоҷикистон автомобил хидиша бояд бурора. Мошинои сабукрав иншоалло ба наздикӣ айаму Тоҷикистон хидиш мебурояд. қатъи Ӯзбекистон шартнома карданд. Дар Ӯзбекистон ҳастай УзАвтомото, ҳамин компания қатъи шартнома карданд. Ӯзбекистон ёрдам мекардад дар Тоҷикистон мошини сабукрав заводша бояд бисозад дар Тоҷикистон. Баъд эмблемаи Тоҷикистон қатъи мебурояд. Автомото теҷа эмблемаи хидиш қатъи мебурояд. Толка моторша ай Ӯзбекистон мехарав, дигар чизоша ҳамаша Тоҷикистон хидиш мебурорад. Ба наздикӣ хеле завода план кардааст ки бояд бисозад дар Тоҷикистон. Намедонам куҷошда месозад, хеле хабар шид, хеле гуфтестиям. Иншоалло ҳамин Тоҷикистон обод шавад бас барои мо. Тоҷикистон ба пеш мега ки иншоалло пеш рафтест Тоҷикистон. Кадоме ки дар ғарибиян, худо нигаҳбон бошад дӯстони азиз.